салом алайкум, хуш омада ба канали Рӯйгун Авиа. Бардора азиз, пеш аз оне ки рақамҳои болои экран занг мезанед, видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед, гӯш кунед. Чӣ маълумотро ман пешкаши шумо мекунам, то охирша гӯш кунед, баъд занг бизанед. Маълумоти имрӯза дар бораи рейсҳои автобус мешава ва дар бораи рейсҳои мошинои сабукрав ва инчунин вазъият дар граница ва рейсҳои ай Тоҷикистон ва Федератсияи Россия ва инчунин рейсҳои самолёт, вазъият дар аэропортҳо чӣ гуна аст. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем ки бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед, баъд занг бизанед. нафарое ки рейсҳои пештара дар мошинои сабукрав қатироӣ кардем, бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки нафарое ки спиртно яъне арақхӯрен менӯшен, илтимос пеш аз оне ки занг мезанед бронировать мекунед ҷои худтона, бо як бори дигар эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳамун нафарҳои арақхӯр то охира гӯш кунед ки вақте ки мошинои сабукрав да шумо сафар мекунед, ҷои худтона харидорӣ билет мекунед, сафар мекунед, агар шумо майнӯшӣ кардем, пиён шиден, дар мошин мефурорантон, билетотон возврат надорад. Хо дар автобус бошад, хо дар мошини сабукрав, ба хотире ки бениҳоят шофёро яъне мошинои сабукрав сарзаниш мекунем, хатишон мисол ҷанг разбор спорт мекунем ва бисёр жалобо зиёд шид аз тарафи шофёро, яъне аз тарафи водитело бисёртар жалоб шид ки яъне нафарое ки ба мошини сабукрав сафар мекунанд, бисёртар чӣ кор мекунанд, яъне майнӯшӣ мекунанд, раҳда бисёртар арақхӯрӣ мекунанд ва раҳда бисёр мо яъне модароро равон мекунем, кӯдакҳое ҳастанд ки вазъиятҳошон хуб нест, яъне вазъияти оиладоришон мисол дар инҷа дар кӯча мемонанд, сумки надоранд ки ба самолёт сафар кунанд, баъд мошинои сабукрав ё ки автобус қайд сафар мекунанд ва шумо майнӯшӣ мекунед, халал мерасонед. Яъне шикоятҳо бениҳоят зиёда рейсҳои автобус. нафарое ки бисёртар яъне аҳамият додем комментариёро бисёриҳо нависанд ки ай Тоҷикистон набиёен, яъне дар граница бисёртар манъ кардесанд як рӯз ду рӯз. Бале, ай Тоҷикистон фақат мошинои сабукрав омадест, тамом прямой рейс Москва, автобусҳо ширкатҳои Узбекистон ва Қазоқистон хизматрасонӣ мекунанд, тамом прямой рейс автобусҳои Тоҷикистон хизматрасонӣ накардест. Бардоро фақат пересадка қати ай Тоҷикистон нафарои хоҳишманде сафар мекунед. вазъият дар границаҳо яъне мушкила именно шаҳрвандои Тоҷикистонро бениҳоят зиёд ғам додистанд. нафарое ки ҳуҷҷат надорен, аз Федератсияи Россия мехоҳен сафар кунед, мошинои сабукрав қати аз 3 то 5 ҳазора расход мекунед. прямои душанбе фақат мошинои сабукрав аз Федератсияи Россия аз шаҳри Москва сафар мекунад. аз бозори Садовод ба автовокзали Котельники автобусҳо ки боша аз тарафи Москва метро Котельники кадмое ки мехоҳен сафар кунед, хуҷанд ҳаста пересадка қати ва душанберам ки нафарое ки занг мезанем мепурсед, фақат пересадка. ба ҳамин хотир видеоро то охирша гӯш кунед, баъд занг бизанем. бисёриҳо гӯш накарда видеоро нигоҳ мекунанд. ҳамон одаме ки шумо занг мезанед, ҳамон одам ман ҷавоб метавам дар ҳамон рақамҳо. ҳамин чизе ки дар видео мегӯм дар телефонам ҳамоа мегӯм тон. бисёриҳо яъне барои нархҳои билети самолёт занг мезананд ва бисёр як нафар ҳар як ки шумо занг бизанед 5 минутӣ 10 минутӣ гап занед, яъне вақт намераса ва бисёриҳо баъд занг менависанд ки ҷавоб намета. бардора ҳамада ҷавоб метем. автобусҳо пересадка фақат прямой рейс Тоҷикистон, яъне автобусҳои Тоҷикистон прямой рейс нест, хизматрасонӣ намекунам автобусҳои Тоҷикистон, фақат автобусҳои Узбекистон, Қазоқистон ай Москварам ки боша хизматрасонӣ мекунад ва мошинои сабукрав прямои душанбе, таксиҳо прямои душанбе нархшай 10 000 то 12 то 14 000 ҳаста. мошинои эконом класс, комфорт, бизнес класс ба нархҳои билети самолёт боша айни ҳол каме ба боло рафтагиай. хушмандои билети самолёт мехаридагӣ метавонед занг занед, муроҷиат кунед, ё ин ки ба кассара биёем, касса дар автовокзали Котельники билетотонро менависем, шароит дошта бошем, хубтараш ба самолёт парвоз кунед. самолётам задишка дорад, ҳамаш мушкилӣ доранд ва нафарое ки яъне шумо сабр тоқат ба мушкилӣ надорен, хубтараш ки ба мо муроҷиат накунед. мошинои сабукравам ки вақте сафар мекунед, ин техникаи мушкилӣ худша дорад, автобусам ки боша вақте ки шумо сафар мекунед, мушкилӣ худша дорад. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем ки ҳамон нафароe ки яъне шумо боварӣ карда занг мезанед, ҷои худтонро бронировать мекунед ва мехоҳед сафар кунед, пеш аз оне ки боварӣ мекунед, харидорӣ мекунед, хубтараш ки шумо яъне аввал қати худтон маслиҳат кунед, оё шумо сабру тоқат дорем ба мушкилиҳои раҳ ё ин ки не. ва нафароe ки ай Тоҷикистон муроҷиат мекунед, ай Тоҷикистон бардора дар граница яъне вазъият хуб нест. хубтараш ки дар Тоҷикистон агар кор фаъолият дошта бошед, дар Тоҷикистон кор фаъолият кунед, зиндагитонро пеш барем, барои вазъият дар Федератсияи Россия бениҳоят яъне мушкил шидагиай. ба ҳамин хотир ҳамун нафарои дахл дора гапои ман ки ҳам нафарои бисёртар занг мезанед, реклама накунед, азобай мо ҳамаша мебинем, медонем ва чизе ҳаст ҳамоа ман ба шумо мерасонам. аз сабабе ки видеоро то охирша тамошо намекунед,
фикр мекунем ки барои реклама барои киссаи худмоно барои сумхӯркунӣ яъне пешниҳоди шумо мекунем. Не, ай федератсияи Россия нафарҳои ба мушкилиҳо яъне гирифтор шудагин муроҷиат кунем, мошинои сабукрав ба нархи дастрас ва инчунин автобусҳои пересадка қатиро равон мекунем ва ай Тоҷикистон ягон нафарое ки муроҷиат мекунед шумо ва дар федератсияи Россия кор фаъолият дорен ба самолёт намондаантон гузаштанӣ ва дар ин ҳолат яъне ай граница мегардонанд шуморо. нафарои бедокумент возвращение народина бигирен, шаҳрвандое ки шаҳрвандии Россияро дорен, загранпаспорт надорен, шумо ба заграни тоҷикӣ фақат ба автобус ва ба мошинои сабукрав метавонед сафар кунед ба Тоҷикистон, тамом. Ва шуморо ба самолёт мегардонанд. Бидан ҳамин рӯз бачаҳое ки омадан мошинои сабукравда харидорӣ билет карданд, аз самолёт яъне гардонданшон 25 то 30 ҳазора яъне сумошон сух бар намегардонанд, билет возврат надора. бовар дорем ки шумо мана мефаҳмед, дарк мекунед ва ба кадом саволоятон ки ҷавоб нагирифта бошен комментарияда нависен, бо ба ҳадди имкон видеои ояндада ҷавоб метавонем.